ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум бар кулли бародарон ва хоҳарони азиз. имрӯзҳо дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем. Ҳамаи гурӯҳҳо тақрибан бо духтарон пур ҳастанд ва болои ин ҳама боз дар имоҳо гурӯҳҳо кушодаанд комнатаи худро ва дар он ҷо чӣ навистаанд барои бачаҳои безан ва барои духтарои бешавҳар. Срочно дароен ки зан меёбен, зан мекобен. Хулас ҳамин чизо байни духтаракҳои мо буромадистанд. Бинед ки то ин дараҷа қадри худшона кам карданд, қадр ва номуси худшона паст задистанд. Дохили ҳамон гурӯҳ мешай ягон гап нест, фақат ҳамин ғайр аз ҳамин суҳбати бемаъниву суҳбати ягон не як мисли одам суҳбат мекунанд, не як рафтор мекунанд, чақчақи бефоида. Фикр мекунам ҳамон одамое ки бекоранд пули ёфтагишона ба ҳамин интернет сарф мекунанд. Ба ин ҳол то кадом дараҷа бояд бовар кард. Хуб ин хеле ки худтон шоҳиден дидестен. Мо гурӯҳи тоҷикро надидем ки мақсад як қироати Қуръон бошад, ё ин ки ягон насиҳат бошад, ё ин ки амри маъруф бошад. ғайр аз ҳамон сухани бефоида дига ягон сухан нест. Ман қасд сар кор надорам. Агар сар кор медоштам шояд барвақт дар ин бора видео мекардам. Барои ҳамин ҳамаи хоҳарон хоҳиш мекунам, гурӯҳе ки шумо мекушоед, комнате ки шумо мекушоед, бачаҳо меянд барои ҷалб кардани дига бачаҳо. Медонам мақсади ҳамаи шумо ҳамияе. Бачаҳое ки мақсад гурӯҳ мекушем барои ёфтани арӯс, яъне ки барои ёфтани духтаро. аз духтарот боша барои ҳамин бисёр кардани бачаҳо. Яке фаромӯш накунед ки барои ҳар як дақиқае ки шумо дар телефон мешинем барои фақат дар назди Аллоҳ ҷавоб медиҳем. Агар бо нияти хуб боша ё ки ба кори хуб боша, фикр мекунам ки беҳтаринае. Баъд духтаро аяпа хоҳарро хоҳиш мекунам ки дар тӯдаи гургоҳ худтонро напартоед. Баъд мегарден фалонӣ маро фиреб кард, фалонӣ қатъи гап зад, фақат кайфша гирёфт гирехт. ин гап аз даҳани шумо мебарояд духтаро. Агар шумо духтари хуб бошед, агар шумо духтаре бошед ки мақсад вақте ба як гап напарен, ягон кас ягон кор карда наметавонад. Вақте ки шумо ҳамин як кас ҷон гуфт, шумо гардонда лаб ба ҷон гуфтед, тамом, капат дуд кард. Чӣ кор мекунад? Қатъи гап мезанад, ягон кор мекунад, баъд як умр ҳамон бачаро гунаҳкор мекунед. Барои ҳамин хоҳиш мекунам ки худтонро дар тӯдаи гӯсфандо напартоед. Дар тӯдаи гӯсфанден шумо дар тӯдаи гургон напартоед ки оқибат бад мешавад. Просто як кас самихелӣ ҷалб кард, нашоти ҳамин комнатаҳо. Мақсад духтар қатъи бача шинос мешавад, бача мегарда қатъиш. Мақсад корро ай кор мегузаранд, бача мегирехтаем, мерафтаем. ҳамин ҳисоб ба ҳамаи ки гунаҳкорад, албатта ки худи шумо. Агар шамол нашавад мега, дарахт намеҷунбад. Эҳтиёт бошед.